духонагаи пурраи фурӯшӣ ки ҳама ҳуҷраҳояш ва ошхонашам низ треза дорад, дар дуюм ошёнаи бинои новостройка ҷойгир мебошад. Ҳамин бино, дӯстони азиз, хона дар ноҳияи Рудакӣ, гардиши Ленинградда ҷойгир аст. Аз ин тараф гардиши фабрика роҳ ба сӯи мости 46 микрорайон, аз ин тараф роҳ ба сӯи маркази ноҳияи Рудакӣ. Чӣ хеле ки гуфтем, хонаи фурӯшимон дар мана ҳамин бинои истиқоматӣ ҷойгир мебошад. Бисёре баъд гап мезанем, рафтем. подъезди бино албатта ки корҳои таъмирӣ ҳоло идома дорад, дӯстони азиз. Ва марҳамат, худи хонаи фурӯшӣ. Якум ҳуҷра, дуюм ҳуҷра, ошхона, ҳаммом ва ҳоҷатхона. духонагаи пурра мебошад бо масоҳати бениҳоят хуб 67 метри квадратӣ дар дуюм ошёнаи бинои новостройка. Ошёнашам ошёнаи хуб аст. худи бино аз 9 ошёна иборат мебошад. дар гардиши Ленингради ноҳияи Рудакӣ ҷойгир аст. дар наздикиаш ҳама чизҳои даркорӣ қарор дорад, аз ҷумла мактабҳо, боғчаҳои кӯдакона, масҷид, коллеҷи тиббӣ, бозорчаи фабрика, бозорчаи Ленинград. бо воситаи нақлиёти ҷамъиятиам умуман мушкилӣ нест. ҳам ба тарафи шаҳри Душанбе, ҳам ба тарафи ноҳияи Рудакӣ бениҳоят зиёд мебошад. нархи хона бошад 447 000 сомонӣ. боз савдо мешавад барои харидорҳои аниқ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. ватсап доранд. аз номи канали Дом TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. ва ба ҳамин абормон ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. барои реклама ба рақамҳои 907 14 55 15 танҳо дар ватсаби ё ки телеграм муроҷиат кунед. то боздид, барори кор, худо нигаҳбон. дӯстони азиз, хотиррасон мекунем ки Дом TJ канали худро дар телеграм дорад. ҳатман даромада обуна шавед. ссилкаашро дар комментария ва дар описанияи видео мемонем. ҳамаи хабарҳои нав, ҳамаи хонаҳои навро аввал мо дар телеграм мепартоем, баъд аз он дар дигар шабакаҳои иҷтимоӣ. барои ҳамин хеле ҳам хурсанд мешавем агар даромада обуна шавед, дӯстони азиз.